ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони UFC дар вазни миёна Дрикус ду Плеси Ҳамза Чимаевро рақиби навбатии худ дидан мехоҳад. биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ман медонистам ки дар муҳорибаи Роб ва Ҳамзат ягон кори ғайриоддӣ рух диҳад, пас ин чиз муҳорибаи унвониро тағйир дода метавонад. ҳозирашда мо ягон маълумоти аниқ надорем, аммо ҳамчун мухлиси ин намуди варзиш ва ҳамчун чемпиони ҷаҳон дар вазни миёна, ман аниқ гуфта метавонам ки муҳориба зидди Ҳамзат аз дигар муҳорибаҳо дида ба ман зиёдтар илҳом мебахшад. ман бо Стрикланд аллакай ҷангида будум, ӯро шикаст дода будум ва ин корро боз такрор карда метавонам. ана муҳориба бо Ҳамзат ба ман илҳом мебахшад, чунки ман аввалин шахсе шуда метавонам ки дар карьераи ӯ аввалин мағлубият оварда метавонад ва ин кори махсус аст. ман фикр мекунам ки тамоми ҷаҳон ва ҳамаи мухлисон ин муҳорибаро дидан мехоҳанд ва билохира барои муҳориба мухлисон пул медиҳанд. ман рақиби навбатии худ 100% Ҳамза Чимаевро дидан мехоҳам. албатта ки UFC нақшаҳои худро дорад, аммо аз нуқтаи назари мухлисон ва аз нуқтаи назари варзишӣ Ҳамзат бояд ки барои камарбанд ҷангад, гуфтааст чемпион. ва дӯстон, ана инро чемпион мегӯянд. зидди рақиби бебох ва хатарнок ҷангидан мехоҳад, на ба монанди баъзе чемпионҳо ки аз рақибони бебох мегурезанд. худи шумо дӯстон муҳорибаи Дуплеси зидди Чимаевро дидан мехостед? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC Алҷамен Стерлинг боварӣ дорад ки чемпиони вазни худ Илия Топурияро манъ карда метавонад. ман бо Топурия дар стойка намеҷангам. ман дар муҳориба зидди ӯ ягон вақт ин корро намекунам. ман аввал Мавсар Евлоевро шикаст медиҳам ва баъд имконияти бо Топурия ҷангиданро пайдо мекунам. фикр мекунам ки стили ман барои манъ кардани бокси Топурия беҳтарин аст. бисёри рақибони ӯ бо ӯ дар стойка ҷангиданд, аммо бошум ин корро намекунам. ман имконият барои гузаронидани текдаун мекобам. ман бояд ки ин муҳорибаро ба гӯштин табдил диҳам, чунки ман ғолиб шудан мехоҳам, гуфтааст Стерлинг. ногуфта намонад ки Алҷамен Стерлингро муҳориба зидди ҷангуари бебох Мавсар Евлоев рӯзи 8 декабр дар турнири UFC 310 интизор аст ва ғолиби ин муҳориба яке аз довталабон барои камарбанди Топурия шуда метавонад. дӯстон, хабари беҳтарин ва деринтизор аз Нурулло Алиев. чанд соат пеш варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод ки ба муҳорибаҳо бармегардад ва муҳорибаи навбатии худро рӯзи 11 январ дар турнири UFC Fight Night мегузаронад. ӯ дар саҳифаи худ ана ҳамин наворро чоп кард ки дар он навишта шудааст: роҳ ба UFC 11 январ. акнун дӯстон, мо саҳнаи бозгашти Нуруллоро медонем ва интизори номи рақиб мешавем. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев тақрибан 2 сол боз ба октагон баромадагӣ нест ва бозгашти ӯро бисёри мухлисони тоҷик интизор буданд. ӯ дар UFC як муҳориба гузаронидааст ва зидди рақиби хатарнок ғалаба ба даст оварда буд. акнун баъди осеби вазнин, худбарқароркунӣ ва интизориҳои тӯлонӣ ӯ боз ба октагон бармегардад, аммо шумо бошад интизори номи рақиб мешавем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.